салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ай ҳамин видео шумо аллакай фаҳмидед ки имрӯз мо бо ҳамроҳи шумо якчандта дута не рангдинанги якчандта видеои паранормалӣ тамошо мекунем. Ака видеоҳои ба забони мардуми ғарб бигем, типа призрак ғалтидаги, призрак гуфта рӯҳи одама меган ва ё ҷин ғалтидаги дар видео, ё ин ки по ту старони мир ягон сила, ягон дивижени мекунад қатъи дунёи мо. Хулоса ҳамаи ҳамин видеои ҳамирӯза вобаста ба ҳамин жанра ва характери развлекати недорад. Мо просто тамошо кунем, дам бигирем ва маро строго судид накунед. Чисто барои истироҳати шумо е. Не ки светона гирон карда тамошо кунед, не ки дар наушник, чтобы чувствует кунед музикаро. Бе наушник уқа маззаи видеоро намефаҳмед. Хай гапа зиёд намекунем. Дар канали мо обуна шавед, зангора паш кунед, чунки ай наворҳои навбатии мо бехабар намонед ва аввалинҷа тамошо кунед. Сар мекунем навора, рафтем. Дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як X боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Аввалин видеои мо сар мешава ай анами духтар дар инҷа рақс дора, албатта барои TikTok. Асри 21 ягон ҷои удивительнагиш нест. Ягон ҷои неинтереснагӣ надора. Ага. Бес. Так, диден? Шкаф ҳуй мешава, айдараш толи пишак меброя, карта келасай вай. Намедонам, ё ин ки ба банд ҳуй мекунанд, баъда монтаж вай мемонанд. Монтажёр да гап нест. Видео интересный реально, но слишком так, чтобы страшный буша потарси, не ухе нест. Хай так комментарий боб нависен. И чӣ метавона боша? Мегзарем ба видеои навбатӣ. Фаҳмо. Домовойка. Меган ку русо. Як чизи номаълум мегира, ҳамаи чиза меғалтона. На чӣ хеле дестен да кухни. Как обычно. Косатавақа меғалтона, мешкана, ҳама чи ҷумидестай. И известная тема, и темаи хеле машҳура даи бора видео кардан қинестай. Медонед ки жилкои хеле непрозрачные ку намебинишона, не ки беҳад сахтан, ҳам хеле чиз қати спокойно снимат карда меша. Просто як кухни боша, жалко набоша, косатавақа мезани мешкани света, як кас мекиша гирон мекуна. Ва я музикаи страшная мемони, о, как страшно меша. 100% монтажа. Мегзарем ба видеои навбатӣ ва разбор мекунем даш. Чихи возможно. Тарсидам, бовар ки тарсидам. Ничего не обычного. Даже монтажер даже стараться накадай. Статичная камера да угли хонаш мода, то ли GoPro, то ли телефон шай. Бада монтаж чорни бели чизиш кадаю. Я силуэта мондай. Ду слоя дайджа. Озмани шумо метем так ду слоя. То ли чангай, то ли дудай чай гузаштеста, як типа ягон чиз ҳаст. Дӯстон видео айдар ис дим видео ҳам я видеоро бирдаганда ҳам дуд мебиёй тақати мерава вақте ки идар даболош мемони ранги хиёл мекунӣ ки нест шид пишти дар дуромад. Монтаж ишам монтаж ягон ҷои тарсовараш набуд. Ҳай чӣ бояд битарса мардума ҳайрон. Даже реально ҳам боша чангай чиай дудай чиай и что? Не реально ай чанг метарсен шумо. Скорее всего, и офисе. Камераи назорати бехатарӣ. Ҳамун силуэт мегзара. Ба фикрам ҳо. И чӣ яка? Чӣ метавона боша? Ҷин? Чӯ ҷин сафедай? Чӯ қаду басташ ранги удамай? Чӣ ба тарафи камера нигоҳ кардай, чтобы понятно боша ки чашм дора? Чашм доштай. Да комментария хай нависед. Тарсиден ё не? ишам монтажа. Гуфтам умтона пешакӣ. Кайфалу шудаю, хай майли.
ин навора мая бор тамошо кардам, дуюм бора қачмо тамошо кардам. Марда голи ховай, толи плавки, толи памперс пӯшидаги. Хай тамошо кунехтон. Мардакай занакай нафаҳмидам ростига. ин наметона монтаж боша, ин метона постанова боша. То есть реальне ҳамаи ҳамию банд хати бардоштаистан, чи хеле кадага не видно. Иша рости гап ҳеҷ гуфта натонистам наки реально. Да комментар хто нависе, ин ростай, дурӯғай, чиай. Дӯстон азиз мегзарем ба навори навбатӣ. Навори навбатӣ агар рост боша, ин реально страшная жут какая-то. Агар дурӯғ боша, монтажёр хеле стараться кадаги, ад души стараться кадаги, респект просто. Барои ки дар ҳақиқат даҳшатоваре. Ягон чизи ғайриоддӣ нест. Дар аввал мебинем ки кӯдак дар таги ҳамин диванда толи шкафай ба ҷоя ва наворгириш кардестиян. Дар инҷа як даст пайдо мешавад, дасти хунуки кабуту. Як бор дига тамошо кунем. Хеле стараться кардиян дар монтажи, қиндай на самом деле. Навори навбатӣ ҳам дар кухни. Домовой. Ага. Барои чи именно дар кухни? Барои ки дар кухни беҳад чизои мешикастагӣ бисёрай, нағмаву нағом бисёр карда мешавад, видео дар ҳақиқат даҳшатовар мешавад. Дар дигар ҷо снимат кунад, агар не интереснее, чира мегирам мепартоя, одеяло мепартоя, листра меҷумона и дальше что. Вот. Барои ҳамин бисёри ҳамхеле видео дар кухни снимат карда мешавад. Ана баъд аз дигар рост даншам мумкина охиё даҳаё чун намоз намехонанд намиё. Агар намоз мехонам худоро ёд мекарда иҷа даҳаё чун намоз намехонанд 100% ҷин метавона ёро издеваться кунад. Чиз фални реально. Но именно ҳамиё монтажам. Барои чи монтажа мегӯям ки барои ки вақте одам хеле чизоро бинад дар ҳаёти аслиш у телефон дар ёдиш намезана, гирехтан дар даже қувват намекунад. Бо гираву съёмка кунад. Хеле видеои навбатӣ бо ҳамун хонаҳои американскиян ё чи ба свет гирон намекунанд. Чи ба свет гирон намекунанд. И первый причинаи ки метавона постанова боша. Касе дар ҷо мондест ага. Дар пеши дар касе ҳаст. Интересно ки нақшо дара метарса. Опс. Ки буда ки? Ана чистона биёвинака. И ки буда пеши дар тахтах кад нест худаш. Бо касе дара пӯшид. Интересно. Молодец. Видеои навбатӣ. Албатта кухни. Кадом видеои ужастӣ бе кухни меша? Типака призраки кӯдак, рӯҳи кӯдак. Ин чизо дар християнҳо бисёр аст, мардуми ғарб дар Американ включая ҳамҷа меша. Ана вақте ки ба ақидаи ёк одам мемра, рӯҳшон призрак мешавад ва призрак как будто дар рӯи замин мегардад дар байни одамо ва баъзеҳошон ҳам хеле дар навор меғалта. И ақидаи ёй аз сабабе ки ин видео ҳамин чиза пропагандироват кардестай, маълум мешавад ки ин видео постанова. Барои чи? Барои ки дар асл рӯҳи одам дар рӯи замин намегардад. Мо инро медонем. Мо медонем ки ҷин ҳаст, но призрак нест. Ҷин наметавона хе боша ва дар камера он намеғалта. Вот. Хай монтажёр да гап нест. Тонистай молодец.